Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтарако ирӯз як нуқтаи савдоро шумода тавсия метиҳем. Ҳамин қалибосакои хушрӯ доранд. Ҳамаша аз продажа кардагиам 50 сомонӣ. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 11 дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, магазини рақами 49. Ина марҳамат духтаро биёен. Ина миҷа ҳамаи ҳамин либосако 50 сомонӣ шидагиян. Беҳад либосашон хушрӯй. Бисёрш либосои қиматиян. Ҳамин ки якта дута мемона ҳамнора ҳамаша аз продажа мекунанд 50 сомонӣ. Бинен чӣ хел хушрӯй. Ҳамаш фасонай духтаро. Качествоира бинен. Ёшама? Ина мино ҳамаш 50 сомон. Духтаро каси да доставка дар кораи рақамҳои савдогара ман мемонам дар экран. Марҳамат нависеншона доставка мекунанд. Иша бинен охи духтаро бори гуванҷоя иам амхе 50 сомон шидагиай. Диден? Беҳад хушрӯ. Чӣ тавре гуфтам ино ҳамаш қиматиян. Аз ҳисобе ки мисол яктаи дутаи мемона ҳамаша арзон мекунанд. И тройкара бинен беҳад зур. Нархаш 50 сомон. Барои шумо духтаро марҳамат биёен. Ина минако ҳамаш 50 сомонӣ. Двойка, тройка, чизе ки дар иҷа мебинен. Иша бинен бори гуванҷо чӣ қадр хушрӯ двойка. Качествашда гап нест духтаро аз продажа 50 сомон. Мана. Ина и тарафама ина мино ҳамаш духтарако. Бачаги духтари чизе ки мебинен иҷа 50 сомониян. Ана ино ба духтаро размерои калон мепурсиден. Ина марҳамат ина ино то 10 солара размер ҳаста иҷада 50 сомон. Мана беҳад фасонак начос доранд. Ҳамаш бо начос доракан. Қисми болора бинед духтари бачагӣ ҳар душам ҳастай. Мана 50 сомон. Беҳтарин нарх барои сифато ино беҳтарин нарх пешниҳод шудагай. Мана калон накан. Мана бинед чӣ хел хушрӯ бижача косомкати. Интихобшон беҳад зиёдай духтаро. Ина бинен аз ин тараф ҳам ҳастай. Шумо метавонед ба ҳазур хутон омада бо хушрӯ ай пеш тамошо кунед. Иша бинен охе чӣ хел хушрӯай. Ишам ҳам хел 50 сомон. Ина ягон ҷо падарка бурданиен духтаро ё ин ки барои фарзандотон мехаред ба ҳазур биёен тамошо кунен. Иқа хушрӯани ё фирмаи Зарара бинен. Аҷоибот ёям 50 сомона. То 6 солара ҳаста инаи модел размер. Мана и қисми бола чӣ курто? Нора распродажа кадем 450 буд, як 50 кадем. Ина духтаро не куртора диден? Бали не курто барои кудако 150 сум мешидагия. 500 сумара арзон кадем. Инҷа да инчунин юбкои калон доранд барои занҳо. Бурук. Хулоса намхе духтаро. Ҳамашон арзон шид. Биёен бо пеш хутон бинен. Духтарако ина бинен дай берунам ҳастай. 50 сомонҳошон ина ино тройкои фасонай барои бачаакура. Хулас бозори Корвон иҷа тарафи Тиллобозор 11 дарвоза магазини рақами 49. Ина раз продажа 50 сомона навистагай. Омада хутон бо ба ҳазур тамошо кунен, интихоб кунен. Иҷа да бо инаи қиматиёи турецкиё ҳастай. Қимат бидан аз 180 додестияна? 130 инаи 100 сомоно ино бо тамоман фасоноян. Тоза бори турки 100 сомонӣ шидагиай. Бинен духтаро. Чанд та модель доранд. Ино 100 сомонӣ. 90 сомонӣ ҳам метиҳанд. Мана духтаро дер накунем.